ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони гиромӣ, пеш аз ҳама аз ҳар яки шумо ки дар ин муддат ҳамроҳи мо будед самимона сипосгузорам. ҳар як обуна, ҳар як лайк ва ҳар як дуои шумо барои мо арзиши бузург дорад. бо мақсади рушди бештар ва пешниҳоди муҳтавои беҳтар мо фаъолияти худро ба канали нави таъбири бузурги хоб интиқол медиҳем. аз ин рӯ фаъолияти ин канал ба анҷом мерасад ва ҳамаи наворҳои нав танҳо дар канали нав нашр хоҳанд шуд. аз шумо хоҳиш мекунам ки имрӯз ба канали нав обуна шуда занги огоҳиномаро фаъол созед то ягон таъбири муҳимро аз даст надиҳед. дар канали нав шуморо интизоранд таъбирҳои ҷолиб ва муфассали хобҳо, посух ба саволҳои шумо, наворҳои нав ва босифат, маводи фоиданок ва ибратбахш. агар то имрӯз моро дастгирӣ карда бошед, ин дафъа низ ҳамроҳамон бошед. дастгирии шумо беҳтарин нерӯи пешрафти мост. шитоб кунед ва ба канали нави таъбири бузурги хоб обуна шавед. мо шуморо дар он ҷо интизорем. худованд шуморо дар паноҳи худ нигаҳ дорад ва ҳамаи хобҳои некатонро ба воқеият табдил диҳад.